Шервачои тикток лайкора бизанем бардоро. Айфону я 10 таш мундаге бардоро, 10 та айфон мундаге, 50 та вардем 10 таш мундаге. Кадом дар шаҳри Душанбе, шаҳри Вада, дар шаҳри клуб бардоро занг мезанем. Шумо телефон метем, булошту метем. Алишида бардоро шаҳри Қурғунтепа, кӯчаи Баҳор магазин якайс мумин. Ай бардоро тикток бениҳоят минатдорам ки қадазгирӣ мекунед. Ҳаматон да бардоро раҳмати калон ки қадазгирӣ кесен. И қапас фикр ма бисёр ҷай ман бувар надоштам ки и қамар одамон дастгирӣ мекунанд. Та бардоро раҳмати калон. Бардоро тикток YouTube да канал дорам. Дар YouTube ба ҳарфҳои тоҷикӣ телефон тиҷа на YouTube дам канали хидмати дар бораи телефону маълумот додагиам. Кадомтон мехарем 25 шаҳр на вилоят Қатон. Айшотимо доставка бепулай. Ай десатма то 15-20 ҳазор ра телефон дорем бардоро. Мудире камеда лайкора бизанем видео паша хел бардоро ина нови мо телефону бухавар ша бардоро. Мудире 500 сакен лайк бизанем кадом лайк мезанам я айфон телефону арзон мегирам мера бардоро. Дар пане худо бошен. Ай бардоро TikTok бениҳоят минатдорам ки қадасгир мекунам бардоро раҳмати калон. Дар YouTube канал дорум бардоро. Дар YouTube канал дорум телефон тиҷа барфои тоҷикӣ бизанем. Бардоро шумо телефон метем, болошту метем алишида фақат қирған ми. Шаҳри Қурғунтепа, кӯчаи Баҳор магазин якайс пунакач хели. Сози ака. Фақат телефон метем, болошту метем, беу аку дар хонатон наховай беу. Биёрен ма қабул мекунем, чанд сим меарзам болошту метем, телефони пач кард метем бардоро. Апане худо.